вохӯрии гурӯҳи корӣ бо фаъолону намояндагони касбу кори гуногун, фаъолони шаҳри Турсунзода, раисони кумитаҳои маҳалла, омӯзгорон ва намояндагони иттиҳодияҳои динӣ дар шаҳраки Пахтободи шаҳри Турсунзода доир гардид. дар ин мулоқот намояндагони кумитаи оид ба корҳои дин, танзими анъана ва ҷашну маросимҳои миллӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ зимни суханрониҳо қайд намуданд, ки дар давоми 10 соли мавриди амал қарор доштани қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон, мазмун ва муҳтавои талаботи меъёрҳои он ба баландбардоштани сатҳи зиндагии мардум, гирифтани пеши роҳи хароҷоти зиёдатӣ ва исрофкорӣ дар ҷашну маросимҳо равона гардидааст. риояи муқаррароти ин қонуни миллӣ ба беҳтар гардидани вазъи иқтисодиву иҷтимоии сокинони кишвар мусоидат намуд. имрӯз дар ду ҷамоати Пахтобод ва ҷамоати Навобод вохӯриҳо гузаронда шуданд, бо мардум фармондадиҳо карда шуданд, бо мардум вохӯриҳо гузаронданд, ки мафҳуми шарҳи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон, қабули қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон, дигар нӯи дароварда шудагиҳо ба мардум фармонда шуд, мардум нағз қабул карданд. боз то рӯзи 16 гурӯҳи корӣ дар шаҳри Турсунзода фаъолият мекунанд, бо мондагии ҷамоати деҳотҳо вохӯрӣ баргузор карда чунин фармондадиҳо гузаронда мешавад. дар рафти баромадҳо ва андешарониҳо муҳтавои қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ва озодии виҷдон ва иттиҳодияҳои динӣ мавриди таҳлилу баррасии ҳуқуқшиносон қарор гирифт. дар рафти чорабинӣ аз ҷониби намояндагони табақаҳои гуногуни ҷомеа саволу пешниҳодот манзури гурӯҳи корӣ гардид. дар анҷом намояндагони кумитаи оид ба корҳои дин, танзими анъана ва ҷашну маросимҳои миллии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ аз фаъолон ва аҳли ҷамоатчигии шаҳри Турсунзода даъват ба амал оварданд, ки барои боз ҳам татбиқи пурраи қонунҳои миллӣ корҳои фаҳмондадиҳиро дар маҳал пурзор намоянд. مفهوم اویلان بسیار برای مهم